ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Сипоси беандоза ба нафароне ки нисбати фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ бетараф нестанд ва дар пайравӣ бо милитсия тинҷиву осудагиро ҳифз намуда бо меҳнату росткорӣ ҳаёти солимро пеш мебаранд. Имрӯз низ чун барномаҳои қаблӣ чанде аз каҷрафториҳоро шарҳ хоҳем дод. одати бад балои ҷон мақоли маъмули тоҷикӣ аст ки таҷрибаи ҳаётии онро собит намудааст. Як нафар шахси рӯзгорида сокини ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон аз зумраи ҳамин гуна дорандагони хислати бади мардумфиребӣ аст ки новбаста аз 3 маротиба бо ҷурми қаллобӣ суд шудан боз одаташро такрор намуд. оиди кирдорҳои авомфиребонаи боздоштгардида ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. ҳамагон огаҳанд ки ҳар як амали хилофи қонун дар пай ҷавобгарӣ дорад. дар шӯъбаи тафтишотии риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 247 қисми 1 ва 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати шаҳрванд Бозоров Ёқуб Бургутович сокини деҳаи Ғалабаи ноҳияи Панҷ оғоз карда шудааст. Номбурда гузаштаи доғдори ҷиноятӣ дошта, пеш 3 маротиба бо моддаи 247 қисмҳои 1, 2, 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. тавре ки дар рафти тафтишот муайян гардид, Бозоров Ёқуб баъди адои ҷазо кирдорҳои ҷинояткоронаи худро идома дода, бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр даст ба содир намудани ҷинояти дуздӣ, инчунин бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ молу мулки ғайрро соҳиб шудан такроран даст ба ҷинояти қаллобӣ задааст. чунончи ӯ бо мақсади бо роҳи муфт ба даст овардани маблағ ба манзили истиқоматии сокини ноҳияи Панҷ Аламуротов, ки писараш дар маҳбас аст, бо ваъдаи озод намуданаш худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда, маблағи 720 сомониро гирифта ба манфиати шахсияш сарф намудааст. боз номбурда такроран санаи 8 сентябри соли равон бо мақсади тасарруфи амволи ғайр ба беморхонаи марказии ноҳияи Панҷ рафта бо шаҳрванд Шарипов, ки набираашро барои табобат бурда буд, вохӯрдаву худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гирифта телефони мобилии тамғаи Redmi 9 шаҳрванд Шариповро, ки дар наздаш буд, пинҳонӣ тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. айни замон Бозоров Ёқуб дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. бо пешниҳоди маводи мазкур аз шаҳрвандоне ки ба доми фиреби нафари ҷиноят пеша афтоданд хоҳиш карда мешавад ки ба шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар маҳалли зисташон муроҷиат намоянд. назорату корбарии милитсияи шаҳри Конибодон вобаста ба пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ имконият фароҳам овард ки як ҳолати ташкили қиморбозӣ дар чойхона ошкор шавад ва нисбати нафарони ба чунин бозиҳои саргармкунандаи пешоварандаи хонавайрониву ноумедӣ одат дошта, нисбати чанд нафар аз сокинони шаҳри мазкур таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ карда шуд. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом дар чойхонаи Пахтакор воқеъ дар кӯчаи Диловар Толибови шаҳри мазкур ҷамъияти қиморбозон иборат аз 8 нафарро саргарми бозӣ дарёфтанд. чӣ тасодуф шуд ки шумо ба ин давраи қиморбозӣ роҳ ёфтед? хати рафиқо шута бозӣ кардам, моам дидем, даромадем. хатогии ман худамро фаҳмидам, бори дигар такрор намешавад ин чиз. дар давраи қиморбозӣ иштирокдоштагон сокинони шаҳри Конибодон мебошанд ки бурди пулӣ онҳоро сарҷам кардааст. ҳуқуқ вайронкунандагон нишондод медиҳанд ки бори аввал нест ки давраи қиморбозӣ ташкил мешавад. асосан макони баргузорӣ чойхонаҳоро интихоб мекарданд ва усули анъанавии бозӣ бо карта истифода мешудааст. чанд нафар буд дар давраи қиморбозӣ? 7-8 нафар буданд. ин давраи шумо як моҳ чанд маротиба ҷамъ шуд? 2 маротиба. 2 маротиба ҷамъ шудан дар як моҳ. куҷо ба асосан ҷамъ шуд? ҳама баъд ҳар хел чойхонаҳо мешинем. ин чойхона нав якум бор шуда будем. нисбати иштирокчиёни давраи қиморбозӣ бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ парвандаи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб ва барои баррасӣ ба суди шаҳри Конибодом ирсол карда шудааст. ҳамагон хуб огоҳӣ доранд ки ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бар асари риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба вуқӯъ меояд, аммо ҳамоно бетаваҷҷӯҳӣ ва қоидаситезии иштирокчиёни ҳаракат боз моро шоҳиди чунин ҳодисаҳо мегардонад. дар гузориши навбатӣ ҳамин мавзӯъ пайгирӣ шудааст.
бетаваҷҷӯҳӣ ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷумла бо суръати баланд идора кардани воситаи нақлиёт ҳар лаҳза метавонад иштирокчиёни ҳаракатро ба ҳодисаҳои нохуш рӯбарӯ созад. чунончи санаи 31 август тахминан соати 18:20 ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry аломати қайди давлатиаш 1994 ОQ02 Аҳроров Аюбҷон Аброрович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Саравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 291 роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби аз меъёри муқаррарӣ баланд будани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди соли таваллудаш 1997 сокини ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ки аз тарафи рост ба тарафи чап роҳро убур мекард пахш намудааст. пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. санаи 3 сентябр тахминан соатҳои 5:30 ҳамин гуна суръатафзоӣ боис мешавад ки ронандаи автомошини тамғаи Opel Zafira Алибоев Шоҳҷаҳон Дилшодович соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ноҳияи Шаҳристон ҳангоми ҳаракат дар километри 204 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада аз роҳ берун ва ба дарахти канори роҳ бархӯрад. дар натиҷа ронанда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. ё ин ки санаи 4 сентябр тахминан соатҳои 9:50 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Deo Damas рақами қайди давлатиаш 8953 KB02 Седиқов Азизбек Бахтиёрович соли таваллудаш 2003 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Зафаробод ҳангоми ҳаракат дар роҳи Хуҷанд-Зафаробод дар ҳудуди ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Зафаробод аз уҳдаи идораи автомошина набаромада дар самти муқобил ба автомошинаи тамғаи Opel Astra таҳти идораи Бахтиёр Суярқулов сокини ноҳияи Зафаробод бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири сабукрави Opel зани 61 сола ва мусофири Deo Damas марди 20 сола истиқоматкунандагони ноҳияи Зафаробод яке дар ҷои ҳодиса ва дуюми дар беморхона ба ҳалокат мерасанд. ба ҳамин монанд санаи 9 сентябр тахминан соатҳои 12:20 дар километри 235 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан ноуҳдабароии ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш TG4942 MX01 Камоли Гулзода Марзода ба пахши пиёдагард анҷомид. пиёдагард ноболиғ духтари соли таваллудаш 2014 ҳангоми қарор доштан дар ин мавзеъи шоҳроҳ пахш ва аз бардошти ҷароҳатҳои барои ҳаёту саломатӣ хавфнок дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳодисаҳои роҳу нақлиётии мазкур бори дигар ҳар як иштирокчӣ ҳаракат дар роҳро ба риоя кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва таъмини бехатарии худу атрофиён ҳидоят менамояд. милитсияи пойтахт низ дар натиҷаи роҳандозӣ намудани коркардҳои оперативӣ кирдори мардумфиребонаи як нафар сеҳргарро ошкор намуд ки дар манзили мизоҷонаш ба фолбинӣ машғул мегардидааст. оиди кирдорҳои дурӯғини ҳуқуқвайронкунанда майёри милитсия Сироҷдини Шакурӣ гузориш таҳия намудааст. дарди дандон доштӣ? ҳозир ҳамаш мера, ҳамаш ай илма уже хинаки черезма бромадист. ман инҷа дина рафтам ку ҳаминҷа як майда исусу хондум рафтам ки камтар успокоит шавед. бо вуҷуди таъкидҳои ҳамешагӣ ва андешидани тадбирҳои таъсиррасони қонунӣ нисбати фолбинону ҷодугарон мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон то ҳол аз ин амали нангину мардумфиребона даст накашиданд. аз ҷумла зимни гузарондани чорабиниҳои мақсадноки оперативӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе барои машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодубарорӣ шаҳрванд Гулова Гулчеҳра сокини 48-солаи шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. номбурда ба манзилҳои истиқоматии шаҳрвандоне ки гӯё ҷоду кардаанд рафта бо истифода аз сӯзонидани шам ва пошидани обу намак сеҳру ҷодуро аз хонаи шаҳрвандон дур месохтааст. бо ин тартиб ба шаҳрвандон ваъда медодааст ки баъд аз поксозӣ ва дур намудани ҷину парӣ муносибати онҳо бо шавҳарашон хуб гашта касбу кор ва тиҷорати шаҳрвандон равнақ меёбад. зимни санҷиш муайян карда шуд ки номбурда барои иҷрои ин амалҳояш аз шаҳрвандон аз 200 то 1000 сомонӣ маблағ гирифта ба маъфияти худ сарф мекардааст. ова дар туалет мерезӣ чӣ ҷодуи чӣ балои касе кад дар худаш барава. инами қадар дар туалет мерезӣ чақа мекунӣ ира ови ҷӯшда хел чақа мекунӣ мачалкара тер мекунӣ мешакӣ чтоб намона гардаш. фаҳмидӣ? тамом
инами барои чиз ки диди чӣ қа илм дора якта дута сета як одам ду одам се одам кадаги неста зиёд кадаги авотишо инамиё меғалтан ку инамиё меғалтан ё о мешаванд душманот мерезанд дар пеши пот сразу омадшон сар меша занг мезанад ёдат кадем биёем хид мекунем фаҳмидӣ ами шама намака овардим шама дар додим намака чошида овардим ба пеши хонаша хонаш дромадам дар як стакан ов гирифтам намак андохта гуфтам ки ҳами беста гуфтам сиёи хона меброями чи сери ҷуду боша баромада мерава баъд 1000 сомонаш гуфтам тани кором розиши ҳамаи корое ки ман мекунам ҳамаи дуруғай ҳамаи барои як сум коркунияй вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Гулова Гулчеҳра тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда дар асоси қарори суд ба андозаи 80 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 6000 сомонии ҷаримаи маъмурӣ таъин карда шуд. бинандагони гиромӣ, умед дорем ки бо фазлу хиради созандаи шумо ин сарзамин боз ҳам ободу зебо мегардад. бо вазорати корҳои дохилӣ ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ хайр.